ва мисли об бош. Як шакли аниқ надошта бош. Брус Ли. гӯш мекунем чӣ мега. Агар обро дар коса гиранд, шакли косаро мегирад. Агар уро дар кӯза гиранд, ба мисли кӯза мешавад. хоб ба мисли об бош. ва агар онро дар шиша гиранд, шакли шишаро мегирад. дуруст аст, баъзан об ором ба назар мерасад, вале метавонад ҳамаро вайрон кунад. ин ман фикр мекунам санъаткороро дар назар дорад ёки халқа оммара. киро дар назар дорӣ? дӯстам, ба мисли об бош, ба мисли об. ки чӣ фаҳмид ай гапҳои ҳамӣ? марди бузурге ки чандин сол шуда мурдай, ҳоло аз зиндода извездай, итобдай. одамоеро медонем 30 сола кино кардистан, беғарз аз худу ҳамсоёш дига ҳеч ки намешиносаш. ин мардак чандин соло шуд мурдай, то ҳозира дар топ паямхе. ира ман қиссаша гӯш кардам. ирам хоини давлат бировардан, ҳам давлати худашда. гуфтан як хоина кӯдакҳои рӯи ёд гирифтан, ёд гирифтан гуфта, мақсад хоинаш бировардан. ай шаҳри худаш рафт, дига давлатҳо. ин қиссааш хай дуроза. бисёрит медонам, ҳамаат медонем Брус Лира. ай гапҳои ҳамӣ чӣ фаҳмидем? ба мисли об бош, ба мисли об. чиста барои ҳам одамое ки комментария ҳар хела менависанд, мегӯянд я вақте дар иҷо, я вақте дар уҷо, я вақте дар хелӣ корӣ, я вақте дар ухелӣ корӣ. ман зиндагӣ кардистам, зиндагӣ дар ҳаётам, зиндагӣ бояд ман чизи нав бибинам, чизи навигарӣ бибинам, пешравӣ кунам, бояд ман ҳама ҷоро бибинам. бозам то мехӯрем меоем мегӯем ки ба мисли об бош, ба мисли об. дуруст аст, баъзан об ором ба назар мерасад, вале метавонад ҳамаро вайрон кунад. дӯстам, ба мисли об бош, ба мисли об.